ҳамдёрон азиз, салому алайкум. 22 сентябри соли 2024 қарор дорем дар шаҳри Сарафшан. Акаи Усмон ба ман ангури чилагия нишон метиҳанд. ҳозир вазири кишоварзии муҳтарам Ҳакимзода гуфтагӣ буданд ки чилаги бениҳоят ба мазза аст. Ман рости гап хӯрдагӣ набудам. ҳозир анаку мехӯрам. Нишон диҳед канӣ. Мани ангури чилаги ҷойдори қадима. ҷойдори қадима чилаги. Қадима чилаги ругун ба мешад. Ин ругун истарафшана ругун гуфтагӣ. Ругун ин қишлоқи шумо. ин дона дорад ме? донадор ин чилаги ин таърифаш ҳам хел мегӯям. Пеш ҳами як нархаш 1 кило мавизаш нархаш 1 кило гӯшт ки баробар мегардад. ина ҳозиби ҳам ҳами одами мешинохтаги бозор ба мавизаш мехӯрад. Калорияш ганда ба қуввати ширин. ҳам ширин. ҳам ба мазза гӯяд. ҳам ба мазза. Як маззаи хос дорад. ина одами мешинохтагӣ мегирад. ина ҳозир бозори мисол истарафшан медонад, ина мехӯрад. бозори хуҷанд баред ина намегирад, намедонад, намешиносад. ин як ангури буд аз чилаги кайф мекунед. қадима роҳат мекунед. ина ҳамин бай ба энциклопедияи ангурпарварӣ ба ҳамин чилаги не ангури ругундӣ гуфта нависагӣ. ҳозир беам ҳамдини ин ҷои таваллудаш ругун. маҳалли шумо маҳалли мон ҳаминҷи ба таваллуд шудагӣ. ҳай дона доштааст, дона доштааст, лекин бениҳоят бо мазза. ин ба вақт мешад. ин барвақт мешад ме? Барвақт мешад. Якум бардоред. дар ҳақиқат ангури бо мазза будааст. ин ҷойдори қадима. соҳибатон канӣ. соҳиба он тарафта. рафтем соҳибиам нишон диҳед. канӣ соҳиби. ин соҳиби худам ме? соҳиби қадимӣ инам. ин дар роҳатӣ дидем калонтар шудагӣ ку меваш. калонтар шудагӣ. ман дидам. соҳиби худам. ҳамдуран азиз, мана ин соҳиби қадима инам а? қадима инам қадима. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ин айвай чилагия ширинтар. гулоятона мегирад. беҳтарин ангур. ин ҳамаш ангури сиёҳи шумо ҳамино. ин сиёҳи мо ҳама. ин сиёҳ шуд ина кун. як партия мо сиёҳаш канда будем. ин сурх гуфта наканда будем. бо ин сиёҳ шуда ку апоям бо кандам достим. офарин ба шумо. ҳамна як бардоред ҳаминҷа. инҷа сурх инҷа шӯни. майлаш сиёҳ мешуд ку як бардоред. бастагиша ман бинам. ананда бардоред. о бача. боракалло ака. боракалло дар рӯи замин ҳамаш хуб. инаша бардоред ака. инаша бардоред. ам хестед. хуб дар гурӯҳ партофта будем. курдо ам хел нишондан. и курдо дар пеши акаи Усмон ов курдагӣ. ҳамдёрон азиз, ин буд ангури наворҳо аз ангурбоғи акаи Усмон, ангури чилагӣ, ангури соҳибӣ ва ангури ҳозир тойфа мебинем.